салому алейкум дӯстони азиз. имрӯз 16 октябри соли 2025. яъне инҷа дашти путхин, яъне ки зиёда аз 200 хоҷагӣ аз путхини кӯҳна кӯчида инҷа омадагӣ. ана набинед назди ҳавлии ҳама одамҳо ҳамахелин гулҳои зиёд, дарахт. инҷа ҷои васеътар ки буд, мардум бевосита дарахтҳои зиёда шилондан инҷаба. ана гули хурусак мекунад инҷаба. мана инашо бинед. ана ҳозир ман шумо каду ки носкаду мекардам ҳамина шуморо нишон медиҳам пештар. мана дарахтҳо бурумдагӣ инҷаба ҳозир мана анами кадуе ки пештар одамо ҳамин гирифта носкаду месохтанд. дарахташ бурумдагӣ дарахт ба каду бидед ранги зард дорад. ҳар чӣ ки ранги зард дорад барои ҷигар фоидаи калон дорад. яъне ки ҳатто гули офтобпараст. ҳамин гулҳоям хусусияти табобатӣ доранд. инҷаба имрӯз маърака, мардум тайёрӣ дистонанд. ҳозир оши наҳор гӯем. ҳозир гирди дегба ошу мекашанд. як ҳудуди 70 нафар меҳмонҳо омадагӣ. ин одатҳои дар деҳот будагӣ ки ҷамъ мешаванд, суҳбат мекунанд. ҳозир самоварро мебинед. бо воситаи алоб об меҷӯшад. чои алобӣ мекунад. мана ин шеф-повар оша кишодааст. ин самовар. ана чойник. ана ин шеф-повари нав ош пухтагӣ. мана бинем ки имрӯз ошаш чӣ хел мешавад. саломат бошед. то мана худатҳои тамошо мекунед баъди чанд соат. инҷа биҳӣ себи биҳӣ мегӯянд. мана боғи Алишер Тоҳиров. мана ин панорамаи умумӣ дашти путхин. саломат бошед, садсола шавед. ҳамаи шумо умри дароз бинед. барномаи доктор Тоҳирӣ чӣ тавр одам бояд 100 сол умр бинад. барои 100 сол умр дидан ҳаракат кардан дар кор. ҳаёт ин ҳаракат аст. нӯшидани об ҳар 2 соат 1 стакан бояд об нӯшед. машқҳои нафасӣ ёд гиред. бадбинию, бахилию, ҳусудӣ аз саратон дур гиред. аягон кас наранҷед. барое ки одамое ки меранҷанд бо русӣ абида мегӯянд гирди бадани одам аввалошка ҳаст. бевосита бисёр касалҳо ба гирифтор мешаванд. бояд ки наранҷонед ё ки ранҷода бошед уз пурсед. саломат бошед.